استقلالیت کامل دولتی در رشد همه سمت‌ها مساعدت نموده، همه ساله بخشیده به استقبال این جشن مهم تاریخی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان بنیاد صدها انشاءات تعییناتشان گوناگون براه مانده می شود که این در تامین انفراستراکچور ضروری بهره ساکنان مساعدت می نماید. ساکنان و صاحبکاران وطنی در ناحیه جلالدین بلخی نیز به خاطر ارزنده پیشواز گرفتن استقلالیت دولتی اقدام‌های سازندگی و بنیادکاری را عملی نموده ایستادند. شرح بیشتر موضوع در گزارش خدایدادی رجب. давоми 33 соли соҳибистиқлолии кишвар ноҳияи ҷалолдини балхӣ ба дастовардҳои зиёди назаррас ноил гардидааст. омад афрохтани бинову иншооти маишиву хизматрасонӣ, сол аз сол ободу зебо гардидани маркази ноҳия ва деҳоти он аз ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии сокинону соҳибкорони ободгари ин меҳан башорат медиҳад, ки баҳри фароҳамгардонии шароити беҳтару кору хизматрасонӣ ба аҳолӣ талош намуда истоданд. имрӯзҳо бо саҳми мақомоти маҳаллӣ ҷалби соҳибкорону шахсони саховатпеша дар доираи амалигардии корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия иншооти муҳими хоҷагии халқ бунёд ёфта истодааст, ки ин ҳама бо мақсади арзанда истиқбол гирифтани ҷашни бошукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар ба ҳисоб меравад. дар ин замина 340 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз қисмати зиёди он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ва дар боқимондаи он корҳои сохтмонӣ вусъати тоза дорад. баланд бардоштани сифати таълим аз фароҳам будани шароити созгор дар муассисаҳои соҳаи маориф маҳсуб мегардад, ки дар ин самт бо таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳиссагузории сокинону соҳибкорон корҳои назаррас ба анҷом расонида шудааст. бунёди муассисаҳои наву замонавӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ дар доираи истиқболи арзандаи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи ҷалолдини балхӣ сурат гирифта, барои насли наврас имконияти фароғ дар самти илмомӯзӣ муҳайё гардонидааст, ки натиҷаи дастовардҳои онҳоро ба маротиб афзун гардонидааст. симои зоҳирии ноҳия бо заҳмату талошҳои шабонарӯзии масъулин ва сокинон ба куллӣ тағйир ёфта, ба хотири боз ҳам ободу назаррабо гардидани кӯчаву хиёбонҳо, шинонидани гулу буттаҳои рангоранги ороишӣ ва ниҳолони сояфкан идома дорад. дар доираи корҳои ободонӣ ва кабудизоркунӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷалолдини балхӣ тавассути ба роҳ мондани ҳашарҳои дастаҷамъона тадбирҳои хуррамгардониро дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот вусъат мебахшанд. бояд зикр намуд, ки ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ободу зебо гардидани ҳар як гӯшаи диёр пайваста даъват ба амал меоранд, ки сокинон дар сабзу хуррамгардонии муҳити зист таваҷҷӯҳ зоҳир карда бо шинонидани ниҳол ва гулу буттаҳо дар ободгардонии маҳалли зист саҳм гузоранд. ҳамин аст, ки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷалолдини балхӣ дар ҳамбастагӣ бо сокинон баҳри амалӣ намудани барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва дастуру таъкидҳои роҳбарияти олии кишвар чунин иқдомҳои созандаро ба роҳ мемонанд. дар доираи ташкили оммавии ниҳолшинонӣ ва аксияи экологии имрӯза садҳо нафар сокинони касбу кори гуногун ширкат варзида дар маконҳои ҷамъиятӣ ва шафати шоҳроҳи бохтар ҷалолдини балхӣ панҷипоён ниҳолони сояфкану ҳамешасабз ва ороишӣ шинонида шуд. зикр гардид, ки иқдоми мазкур аз дастуру супоришҳои сарвари давлат зимни ироаи паём сарчашма гирифта, тадбирҳои судманд дар ин росто ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти соҳа ва ҳамзамон ба таъмини бехатарии озуқаворӣ, кам кардани таъсири гармшавии саросарӣ, коҳиш додани газҳои гулхонаӣ, сарсабзу хуррамгардонӣ ва ободонии кишвар нигаронида шудааст. тибқи иттилоъ баргузории чунин аксия ва маъракаи оммавии ниҳолшинонӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия минбаъд низ роҳандозӣ карда мешавад. худойдоди раҷаб, абдурозиқи раҳмон, улуғбеки карим барои барномаи ахбор.